ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад духтарако. Бозам барои шумо бозори корон омадаем ба олами матоъҳои Дубай. Ҳама дубайст ки тоза абзор мекунем духтаро. Метонен рақамҳои савдогарда нависен, метонен занг бизанен дар ватсапшон, доставка доранд. Дар ҷо нарху наво ҳар хела ай 400 сомон, ай 500 сомон сар мешавад то 3,5-4,5 ҳазор сомон матои қимати дубайст ки доранд духтаро. нигоҳ кунед видео аҷиб фасон. Ина материалое ки фараҳноз мепурсиден 5-6 та расветка доранд. ҳама ҳакаш ҳастай. касе доставка мехоҳад нависед суроға бозори корвон. ряди асосии материалои қимати материалои фасонии дубайст ки магазини акай манучер акай манучер макамтар дурумай пешвай нигоҳ кунед. намефаҳмам ки пурсим рақами магазин чанд духтаро. дар охири барнома рақами магазина мепурсем. мегузарем ба қисми наворҳои ҷолиби диданӣ материалои қимати фасонӣ. дар ҷо магазини чанд буд? Магазини 58. Магазини 58 духтаро бозори корвон дай. Ина касе доставка мехоҳад метавонад нашоти доставка дар WhatsApp нависед. Ё чандиан додар? Ё 1700. 1700 бо арзон мешавад. 1700 сомон бо арзон мекунанд духтаро. 200 меган. диден духтаро нарх наво ё айдигаро хеле фарқият мекунад. Ана ин материалои қимати чи дубайст ки ё? Ё 1400. 1400 бо арзон мекунад. 1400 ё наи чи ручной задагиан, ручной дубайский задагиан ё фарзона кардагиан. диден киртаи фарзонаи хуршед бидай духтаро нархошон беҳад дастрас. Ай дубайский комбахто чи хахшрои хамлёнский ч хеле. Амбре чанд меги? Барошон 150 евро. Барош 1,5 бидай духтаро. Баъд ё 3 миян, ахли пачка да миян атайки. Заводской ай дубай. Сангошонам заводской. Ё ҳеч шона меша. Одамое ки мисол намехоҳанд так шифон дошта боша и хушрӯтаре ҳамин чизо да. 3-4 расветка бидай амбреёшон духтаро. Амбреё бо айё шифондор шандорем хай ҳозираш да бе шифон бисёр мепурсанд, бе шифон хушрӯ. нархошон чанди бошад? махфӣ набошад агар? Не, махфӣ нест, нархошон 1600 арзон мешавад ё арусако да нехе серия мегиранд, нехелира мегиранд. Занакои чида ба нехе зард мегиранд. Зарду мегиранд, зарду ду намуд дорем. ҳама зардакош хушрӯ. Бо науш зарди такиш гарчич нест. ин духтаро бо ручной работа ҳам хе модели фасон алакай ҳаво хина кадай шумо метонен ай хона набаромада заказ кунед доставка дорен ахуни ки дастоман хеле слаге духтарако диден лавдомано чандия ин ё духтаро 2500 2000 да ҳама ҷуд айҷа чанд бо инҷа 1500 ира ки кардаги духтара фараҳноз бошад фараҳноз кардаги кабуки осмониша кардаги ҳама киртои ҳофизаҳоро доранд духтаро дар ин мағоза бисёри ҳам даже ай интернет айно заказ мекунанд ина ручная работа духтаро бисёр киртои арусӣ ҳам хе модели фасон ё чанди гуфтен ё 1500 и 3 метра ҳамира мегиранд такша парпар мезананд парпаракое ки на параи парпарак ин ами чиза ручное кардаги пар дора бо во 2 метра напар ё 3 метра напар 3 метра бепаранд одам мефамдаги бепар мегире барои параш дар боронӣ безе мешалакая ҳаво боронда шумо хеле кирторо пӯшидан наметавонед духтаро хушро мумад ира европейский стил медузанда ранги типа чина фатхана мегирам хеле европейский стил медузад урза клиентам хеле карда на духтаро диден дар иҷа хеле хулоса чизи ҷолиб дорад инаи моделшам ҳаста инаи модел инаш чанди ёшам як комплект омадагиан хати ҳамино нарха як нарха на я нархан ино ёрам хая ина аҷаиб фасон корои даста корои даста миай такш мефаҳмӣ баъди ҳамин шифонши чӣ намеша ина сахтая дидед духтарако оригинал дубайст ки баъд аҷа бо нехели бархатои королевский нигиндори лавдоман чанд варианто бо комбахто баъд амбреои бархати королевский алманалский чанд ранг дора бо WhatsApp шудан сурат адел мепартена адел сурат мепартеан барои ки бисёр бошо намешавад ин адатони бархат скриншот карда дар WhatsApp ино партоян заказно қабул мекунанд доставчишон занакай ба ҳазур метонем бинависен доставка бепул духтаро нигоҳ кунед ҳам доставка бепул ҳам дар хона мешинед срочно мегиранд шумо дар доставка равон мекунед нархошон беҳад дастрас бо кадом материал ки махкул аст скриншот карда дар WhatsApp хичон партоян адели қати шумо бо гамиза амиам нақша мегуфтем қа хушро я бинед духтаро алманали тоза бархатш ба нигоҳ маълуме бо хай глой ҳастан ки мусул овезон нест нишон наметем барои ки мусул дубликат
аҳа барои шумо одаме ки конкретни харидор бошад мегӯяд новинкаҳотон рӯй кунем баъд мо абзор кар рӯй мекунем шунидем ба хиёлам духтара Гулой ба ҷои шуна ватсап да отдельный сурат мепартоем марҳамат када даромада заказ кунем